ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахшта ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд навод мошинои нав рӯӣ кардем ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар онхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошен, маромад сурат ва маълумотро дар WhatsApp, имо, экран буда рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда, эълонда реклама мекунем. дар имрӯза навор Toyota Camry D бо нархҳои арзон ва ҳастай Opel Astra, Opel Sedan дӯстони азиз ва трактори фурӯшӣ, ҳастай Opel Hatchback ва мошинои акселератораи Москва рӯй кардагиам ҳастай. ва инчунин Opel Sedan ва мошинои советский бо нархҳои арзон. Дӯстони азиз, мо қабул кардем ки пешкашто мекунем, бениҳоят навори хуб астай. хоб, курси имрӯза бошад баъдро ки 1000 рубл баробар аст ба 160 сомонӣ ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунен. марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқуб яка борои шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳда, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. аз шаҳри Бохтар сар кардагӣ то Данғара, Кӯлов, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозуд обшим 25та ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. 1.5 камази ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25та ноҳияш бурда мерасонанд. фарқ надорад Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набоша бурда мерасонанд. ва инчунин территорияи тобе марказӣ, яъне Душанбе, ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи ванаи Душанбеда оварда мерасонанд. ва инчунин дӯстон, мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кади рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунад ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. маромад компанияка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳем аз номи канали мо гап занед, скидка дорад. маромад албатта бортона рӯй кунед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшӣ имрӯза аст баъдро ки Toyota Camry D астае ки соли паравишаш 2007 солае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотор 2.4 литра, коробкаш механикае. сайзтари мошин баъдро беҳтаринае. мошин мегӯяд хелае ки дасти як одамда гаштесае. раднои краска сиёҳ, 4та баллон средни, яъне ки ҳолати корида 4 диска ва хадавоишам дорад. мошинича мегӯяд 100%, ҳамаҷош мегӯяд хуб астае. монитор, кондитсионер, электропакет ҳамаш заводской аз худаш. мошине ки хела дасти як одамда гаштесае. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне колхози Лелин ва фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. нархаш бениҳоят арзон. 85 та баъдрон бо конкретна муомила мешавад. якум рақамоша рақамои 918 Тоҷикистон кор мекунад ва дуюмаш рақамои Россия аст ки нашам кор мекунад. инаш дар WhatsApp-ам пайваст дорам. шахсоне ки мехарам мега боз муомила мекунем. аз ноҳияи ҳамадонӣ, территорияи Московский 85 000 сомонӣ дӯстон азиз ки бо муомила дорад. маромад бештар маълумоти пурраша аз рақамои поён буда гирем. аз шумо хоҳиш мекунем я лайкира занед, фаромӯш накунед ва агар имконият бошад навори моро дар WhatsApp, имо гӯҷода метавонед позитсияш кунед. мегзарем ба дим техникаи фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст баъдро ки трактори T40 аст ки соли бароишаш 1996. сайзтанаш мегӯяд беҳтарин баъдро ки трактори ки як даст гаштагӣ, техпаспорт ҳамаш ҳаст. баллоношам ҳолати коди нав астае. ҳамаш радной аз худаш баъдрон. трактор T40 96 сол, техпаспорт ҳама чӣ дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 27 000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. бо қатиш на пуллукам хеле ҷуфткунакам хеле чиёам доштае қатиша баъдрон. трактор мегӯяд ҳолати коридае хелае ки баъдрон ай ҳамун аввал дасти як одамда гаштесае. нархаш 27 000 сомонӣ баъдрон. нархи бениҳоят арзон бо муомила мекунанд. якумаш рақамои Тоҷикистон ки вавилон ахира 85 ва дуюмаш рақамои Россия баъдро ки инашам кор мекунад. инаш дара бояд WhatsApp-ам пайваст дошта бошанд. шахсоне ки ай Москва занг бизанад, рақамои Россия ахири 80 ва ахираш Тоҷикистон ахираш 85. яташ ай Тоҷикистон, яташ ай Россия. срочно мегӯяд пул дала кора. маромад дӯстони азиз, бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин трактор гирен. дар шаҳри Ҳисор айни ҳол нархаш 27. бисёр баъдро хоҳиш кардем трактормони баъри шумо пешкаш кардем. дӯстони азиз, ба мо рӯй карда метавонед занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ки Opel Hatchback аст ки сайзтаринои беҳтарин, ҳамаҷош мегӯяд раднои ҳолати бениҳоят тоза.
соли барои 1997 ҳастад ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. Авбиё мотор 1.6 литра коробка механика ҳолати мошин бадрон бениҳоят тоза. Мошина мегӯяд ҳамаша мегӯяд ай нав каде моторша мегӯяд ай нол мотор нав кадагӣ ҳоли яъне ки истода бурдагӣ нест бадрон, яъне ки мошин мотор тоза. Краска кадагӣ нест, краскаи раднои худша краска намекунен. 4 та мегӯяд балон пачка нав часпондем ва паталокоша мегӯяд ҳамаша айсар каде мегӯяд полни худ тозак. Ва дӯстон комплект мегӯяд ҳама резино ва поликош ҳамаша пачка часпондан. Мошин мегӯяд такси гаштагӣ, яъне ки мошин фақат барои оилавӣ гаштагӣ ҳолаташ беҳтарин. Чизе ки маълумотое ки ман шумо да гуфтам ҳамаш яъне ки ҳамин чизо ҳастай. Мотор нав кадаги краскаш раднои краскадагӣ нест ва балон пачка мегӯяд нав зада чихолои нав полик паталок ҳамаш нав кадагӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вахш ва фурохта мешавад бо нархи 33000 сомонӣ. дӯстони азиз, ай 30000 поён намешавад, ай 30000 боло мегӯяд одамоне ки бисёр арзон мекунанд занг назананд. мошин мегӯяд бениҳоят тоза. рақамошон ҳаст мегафон тоҷикистон кор мекунад ва дар рақамошонам имо пайваст доранд. шахсоне ки мехоҳанд маромад занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшии навбатӣ ки аз территорияи Россия. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бадрон ки Рена Логан ҳастад ки соли барои 2011 солае ки сӯзишвориш бензини холия авбиё мотор 1.6 литри экономни коробкаш механика бадрон мошинча мегӯяд ҳолаташ беҳтаринай. ҳуҷҷатош техпас ҳамаш мегӯяд 100%. 4 та балон мегӯяд средни 70%, 60%. хадавоишам кадаги ҳастад бадрон хай мошинча электропакет кондитсионери чизо ҳама чӣ доранд. 2011 солае мошин мегӯяд бениҳоят тоза бадрон мошин дар территорияи Россия. дар территорияи Россия дар Калужская област город Обнинский бадрон азиз территорияи Калужская област обшим город Обнинскийда қарор доштааст. нархи мошин мегӯяд срочно пул далакора бо нархи арзон мефурӯшад. нархаш 280000 рубл аст бадрон муомила мешавад. 280000 рубл. одамоне конкретно харидор бошанд муомила мекунанд ва агар ягон мошине ки Opel Zafira дар Тоҷикистон бошад мегӯяд алиш мекунем. тоқа Opel Zafira аз территорияи Тоҷикистон алиш мешавад ба мошини ҳамин Россия буда. хоб дӯстон рақамошон рақамои Россия промои кор мекунанд ва рақамошон дар WhatsApp пайваст доранд. шахсоне ки дӯстон азиз аз Москва аз Тоҷикистон мақсад ай Россия мехаранд рақамошон промои ай соҳибшон кор мекунад. кадоме ки Opel Zafira дорад маромад метавонед алиш кунед. лайкора фаромӯш накунед ва силкаи навора пайваст кунед. мошин ҳолаташ беҳтаринай. кадоме ки мехаранд маромад занг зананд. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla C ҳастад бадрон ки дубайст ки соли барои 2012 солае ки ҳамгаз бензинаш кор мекунад. авбиё мотор 1.8 литра коробка механика ҳолати мошин дӯстони азиз беҳтарин ҳолат дай. коробка автомат мошин мегӯяд дубайст ки тоза. мошин мегӯяд яксола ҳуҷҷат дорад кадагия яксола дӯстони азиз ва ҳолаташ мегӯяд дуруни салон тоза ҳака балон мегӯяд пачка 4 диска ва раднои краска дӯстони азиз мошинча бениҳоят хуб аст. ҳамаш сирок дорад ва ҳамаш раднои аз худаш. одамоне ки мехаранд мегӯяд бохай маълумотои бештар тариқи телефон фақат барои одамони харидор. мошине ки бе ягон мегӯяд расход ягон сарапина пӯсидагӣ задагӣ надорад. соҳибшонам хел маълумотора гуфтае. ҳолаташ мегӯяд беҳтаринае. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 125000 сомонӣ ки боз муомила дорад. маромад метавонед занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бадрон ки Mercedes-ҳои Benz C-Class C-чка соли барои 1996 ҳастад ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. авбиё мотораш 1.8 литра коробка автомата мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегӯяд беҳтарин мотор мегӯяд нав вагони мегӯяд коробка ҳамаш 100% аст. коробкаш нав автомат мошин мегӯяд ягон камбудӣ надорад. 4 диска 4 балони ҳолати корӣ неки нашод пӯсидагӣ ва ҳуҷҷатош ягон маълумотша нагуфтам. фақат гуфта ки мошин мегӯяд 100% ҳама ҷош мегӯяд вагон мотор вагон ва коробкашам соз аста. нархи мошина бадрон 45 та мегӯям бо муомила яъне ки сечкаи простой намедонам объёмни кадагар мақсад ки 96 солае 45 та нархша бо ягон сум арзон мешавад. мошин дӯстони азиз дар территорияи душанбе қарор дорад. илтимос мегӯяд одамоне ки арзони бисёр мекунанд шахсоне ки намехаранд алиш мекунанд яъне ки нороҳат накунанд фақат наличи сумкати ягон сум муомила мекунанд. мошин дар душанбе. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ.
Opel Astra J аст баъдро ки сайзистаниҳои вагони ҳолати беҳтарин соҳибшон гуфтае ки беҳтарин ҳолат соли 56-1999 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекард мотори 1.6 литрае коробкааш автоматаи ҳолати мошин мега беҳтарин вадрон ҳамин хел сайзистанияе 4 дискаҳои радной 4 тавлонаи 90%, салон тоза дӯстон азиз. Акр нагуфтиян ки кондиционер электропакет дора, не ки ба фикр ман дора, бояд нагуфтиян, не ки маълума ки дора бадрон бо хайхтон анихада гирем барои ки маълумоташа пурра нагуфтиян. Мошин мегӯяд мотор тоза, ҳамаш мегӯяд заводской, сайзитани вагони. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, яъне ки дар маркази шаҳри Хуҷанд айни ҳол қарор дорад. Як одаме ки мақсад коргарае ва нархша мегӯяд 52000 сомон аст бо савдо дорад. Дӯстони азиз, кадоме ки аз Хуҷанд бошад, харидор ки бошед, марама занг зада, бештар маълумотша гиред. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Daewoo Matiz аст ки светои золотисти, инам хеле свето. Соли 56-1999 ҳастае ки судифурӯш мегӯяд бензини холия, объём мотори 1.6 литрае, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд радной краска аз худаша дӯстони азиз, салоншам хай тоза, не ки хай як исуси химчистка обшим тозагӣ палисос мекунем. Моторш мегӯяд экономия аз худаша мегӯяд, не ки 1.6 мегӯяд, не ки моторш бадро простой аст, намедонам чанда, не ки ягаям хеле простой. Ва 4 та балон мегӯяд 60%, мошине ки хеле дасти як одам дай мошинча нахаду. Дӯстони азиз, маълумотҳо инашам пурра гуфтагӣ нест, шахсоне ки мехарем бо худтон занг зада маълумотҳои пурраша гирем. Нархи мошина мегӯяд 16000 сомон аст, бо конкретна савдо муомила дорад. Мошин айни ҳол дар ноҳияи Конибудонда қарор дорад. ҳастай рақамошон тисела дар поини видео навистага, ахираш 00 кор мекунад. Шахсоне ки мехаранд марҳамат занг занед. аз куҷое ки ба шумо мошин ки лозим бошад дар комментария нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ки Opel Astra F аст ки дар кузофи караван универсал соли 56-1994 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекард, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторш мегӯяд 100%, хадавои кадагӣ, ҳуҷҷатош мегӯяд камаш мегӯяд монда, яъне ки як чанд моҳ, як моҳ монда. мотор мегӯяд инжектор, дӯстони азиз, хай маълумотҳои иловагӣ мегӯяд тариқи телефон. балонш хай ҳолати кори средняй, хай мошинча мегӯяд ҳолати коридае, нархша арзандае. нархи мошин мегӯяд 20000 сомонӣ аст баъдон бо муомила дорад. 20000 сомонӣ айни ҳол дар шаҳри Кӯлобда қарор дорад. ду та номер пешкаш кард, агар кадомаш кор кард, ду та рақамош ай соҳибшай, кадомиш агар занг зад, кадомиш кор кард, мақсад ҳаваяш, яъне ки аз соҳибшуни ми рақамора соҳибшон мақсад ки пешкаш кардиянд. мошин баъдон бо конкретна муомила дорад. дар шаҳри Кӯлоб 20000 сомонӣ савдо дорад. акр чӣ расход дорад, иша нагуфтиянд. шахсоне ки мехаранд рафта аз пеш бинанд ва савдо карда мошина гиранд. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ки бо нархи арзон Opel Astra F. дар кузофи седан аст ки соли 56-1993 газ бензин дорад. мотор простой 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника. баъдон азиз, мошин хайхи ҳолаташ хуб, не ки кам-кам мақсад ки мелечовка кор дорад. дӯстон азиз, исуси як мақсад як тозагӣ, як мақсад ки косметически кор дора. ай хел сайзитани суд аст. мақсад нашод, ҳуҷҷат, пусидагӣ чи ягон чи гуфтагӣ нест. нархи мошин мегӯяд 15000 сомонӣ. баъдон азиз, мошин дар территорияи Душанбеда 93 сол. бисёр не ягон сол муомила мекунанд. агар ҳамин Opel Sedan савдо нашида бошад, метавонед ки шумо савдо карда гирем. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед ва навора подписааш кунед. кадоме камера мехара, фақат одамони харидор метавонед занг занед. беҳуда мегӯяд илтимос нороҳат накунед. мошин камтар меличовка кор дорад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra аст баъдон ки светои вишнои, светои улучагӣ. соли 56-1994 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекард, объём моторош 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краскаш нав аст, балонош ҳолати кория, салоншам тоза, мошинча обшим нахаду. Opel Vectra 94 сол, сайзитаниш хуб аст, дарош ручной баъдон. мошина мегӯяд срочно мегӯяд пул дар кора мефурӯшад бо нархи 18000 сомонӣ ки боз савдои хуб дорад. 18000 сомонӣ мошин дар территорияи ноҳияи Ҷаббор Расулов. дӯстон азиз, территорияи аз Хуҷанд камтар истарак мешавад, обшим тарафҳои мақсад ки Ленинобода қарор дорад.
нархаш мега 18 та конкретна харидода мега муомила дорад. ҳаста рақамошро тисел маромад занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст бадронки светои сафед. соли барои 2001 сол аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотораш 1.6 литраи коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. азиз Daewoo Nexia аст ки намедонам узбекия намедонам куҷое ки 2001 сол шаед. خب موتورش مگه اساس است بالونش هم ولایت کره خیلی چهار کلپک رادنوی کراسکا ماشینچه خیلی نخدوتون عزیز یکم وز 21015 باشه مگه علیش میگه توقع وز 21015 کدی علیش میشه اگر کدومی سوم کدی میگرد نرخش میگه 9000 سومونی است بسیار نه یکم سوم معامله میکنه دوستان عزیز ماشین اگر راست خود داره نداره ایش نگفتن شخصانی که میخرن التماس ختم با تماس گرفته پرسیدیم فقط خوش داره که به خدا میگه زنگ نزنید ماشین خیلی نرخش ارزانه ممکنه که یکم راست خود داشته باشه برای که نگفتن صاحبشون رقمشون است وابیلون کار میکنن شخصانی که اگر خریدار کی باشن مرامت زنگ زنه میگذاریم با 13 ماشین فروشی ماشین فروشی نوبتی است بادرون که ماشین советский молодежный ВАЗ 21099 ҳаст ки светои серебристи соли бароишаш 2000 сол светишориш газ бензин адаш кор мекунад мотор 1.6 литраи коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега 4 та балон мегад 90 сатун азиз торпедаш қатъи мақсад обшивкош мегад ай 015 кадагастай хай мошин мегад 100% мақсад нархшда арзандай бо нашуд нархш мегад чақчақ мекунем мошин айни ҳол дар шаҳри Кӯлбадатун азиз ва фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ ки муомила дорад дар шаҳри Кӯлоб нархаш 8000 сомонӣ ки бо савдо дорад рақамошро тисел шахсоне ки мехаранд марҳамат занг занем ва дӯстон азиз ба хотири меҳнатҳои мо лайкира фаромӯш накунед гузорем ва дӯстон азиз агар ки имконият бошад навора дар ватсаби мо палисаш кунед агар кадоми шумо агар мошини фурӯшии хона замин чизе ки барои реклама дошта бошад марҳамат роӣ кунед мо фурӯшта рекламада мегузорем мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст бадро ки бо нархи арзон яъне ки мошини советский молодежный ВАЗ 2107 аст ки соли барои 2000 сол газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад ҳуҷҷатош дӯстони азиз ҳаста 1 сола 4 та балон мегад 90 дӯстони азиз ва моторш мегад 1.5 литрай коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ нархи мошин бадро 8500 сомонӣ боз муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда 8500 сомонӣ муомилаи хуб дорад рақамошро мегафо шахсоне ки мехаред марҳамат занг зад дигар маълумотча гирем дӯстон азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда